Акай Раҷабалӣ! О, акай Раҷабалӣ! Салом алейкум. Салом алейкум. Назан созен ака. Мо ба сари қарзи ҳамин қувваи барқ омадем. Чанд сомон ака? 30 сомонӣ. Ҳозир як дақиқа. Майн ака. Хуб, саломат бошед. Раҳмат ака. Акай Сунатулло? О, акай Сунатулло! Лабай. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Отат ку? Отам давлени ховай. Чо караша? Ами омадани худа ҷава давлени мешава. Мегӯм ки ҳамун қарзи қувваи барқа месупоридин? Чанд сомон? 50 сомонӣ. 50 сомонӣ. 1, 2, 3, 4, 5. Мака. Хуш омадед. Салом бугӯша. Акай Баҳодур! О, акай Баҳодур! Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Бемтре. Раҳмат. Отат ку? Отам нестай. Гуфтам ки ҳамун қарзи қувваи барқа месупоридин? Чанд сом шудагия? 700 сомонӣ. Ой, 700 сомонӣ? Бале, бале. Айну ҳамсоя, айну ҳамсоя ямода 30 сомон кор мекунад, ҳамсоя дигари 50 сомон кор карда. Чӣ хеле имо 700 сомонӣ? Хоҳарҷон, асабӣ нашавед. Шумо дар хонатон 3 келин доред, барои ме 700 сомонӣ кор кардаед. Чӣ мо 3 келин дорем? Ин 3 келина дар қувваи барқ мемонем ки 700 сомон кор кардаед.